Assalomu alaykum. Büyük xaram, büyük. Akajon. Marhamat. Tebrik bilan tarsoni. Vay go'stim maqsali diğer kirosyan. Diğer kirose in dunyo ba hamma diğer kirose pajon. Tak. Chikorim Антон рост мекунет. Xo'p, shudan рост. jonam ketdi. Гулечка! Я салом. Музычка, чхена. Чхели, нахсы, Драма. Тестар. Geldim arayına saldırıyoruz Meyramgül. Yok da fasson şam. Mana мекта ҷоям буд ки тез шумо гуфта. ин саҳна порчае аз намоиши барномаи нави театр студияи хандинкамон аст ки рӯзҳои наздик манзури мухлисонаш мегардад. гурӯҳи ҳаҷвнигорон ҳоло барои дар сатҳи баланд гузарондани барномаи нави идона омодагӣ мебинанд, зеро соли равон ба таъсисёбии театр студияи хандинкамон 20 сол пур мешавад. аз ин рӯй онҳо кӯшиш доранд ки ба ин муносибат барномаи рангини наву ҷолибро ба мухлисон пешниҳод намоянд ва бо ин васила 20-солагии фаъолияти эҷодиро хотирмон таҷлил кунанд. ҳамаи саҳнаҳои навро инҷо дастагули ҳаҷву хандаро гӯем ташкил кардем ва боварии комил дорам ки меҳмононе ки баҳри табрик меоянд барои тамошобинони азизи мо хеле шунос ҳастанд. ҳозир ман номбар намекунем. хуб ана ҳамрӯз омада худашон тамошо мекунанд. беҳтарин дастовард ин аст ки мардум ҳамчун аъзои оилаи худашон эътироф кардаги аст. беҳтарин дастовард ҳамин аст. бинобар ин ҳай 20 сол кӯшиш кардем, кор кардем, меҳнат кардем. беҳтарин аст. бино ба гуфтаи саркоргардон муқим абдуфаттоев, сценарии барнома бештар мавзӯъҳои тараққиёту пешрафти шабакаҳои иҷтимоӣ, нарху навои бозорҳо, мавзӯъҳои тарбиявӣ ва оилавиро дар бар мегирад. таҳиягарони барнома кӯшиш доранд ки бо пешниҳоди намоишномаи нав табъи мухлисонро шод намоянд. ман ҳамчун саркоргардон гуфта метавонам ки барномаи омодакардаи мо ба ҷашни 20-солагӣ мезебад ва мо танҳо дар ин толор тамошобинро интизор ҳастем марҳамат кунанд шодишарики аламин лаҳзаҳои беҳтарин театр студияи хандинкамон гардад. гулбаҳор ғафорова яке аз ҳунармандони шинохтаи театр студияи хандинкамон аст. мегӯяд ки давоми 20 соли фаъолияти корӣ якчанд мушкилӣ, муаммо ва албатта шодиву хурсандиҳои зиёдро аз сар гузарондааст. бо вуҷуди ин боре аз саҳна дур нашудааст. чанд муддат ӯ дар театр студияи коно ва доно низ фаъолият дошт. ҳоло бошад аз дубора ба театр студияи хандинкамон баргаштанаш изҳори хушнудӣ мекунад, зеро оғози ҳунармандии Гулбаҳор Ғафорова маҳз аз ин ҷо оғоз шудааст ва имрӯзҳо бошад ҳаҷвнигорон ӯро модари хандинкамон гуфта муроҷиат мекунанд. вақте ки камтар мубайни 6 сол 7 сол дар дигар театр кор мекунӣ, боз мегардӣ ба театри худат ки аз сараш аз оғози кор вақте ки ту будӣ ва кор мекардӣ чандин сол ва боз мегардӣ, унҷо бо муҳиташ дигар хел, унҷо бо чхел мегӯянд ҳаҷваш дигар хел аст ва ман бисёр имрӯз хурсандам ки боз дар театр студияи хандинкамон кор карда истодам ва барои тамошобини азиз ба мухлисони азизи мо боз саҳначаҳои навтарини худро пешкаш карда истодаем ва имрӯз мо хурсандтарин инсон ҳастем ки имрӯз мо 20 сола шудем. давоми 20 соли фаъолияти кори ҳайати эҷодии театр студияи хандинкамон тавонист ки дар тамоми гӯшаву канори қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон байни мухлисонаш шӯҳрат пайдо кунад. ҳоло ҳунармандон Гулбаҳор Ғафорова, Қаҳрамон Ёров, Нозанин Ҷӯразода ва Рифат Холиқов таҳти роҳбарии саркоргардон Муқим Абдуфаттоев дар театр студияи хандинкамон кору фаъолият доранд ки байнашон 3 нафар унвони аълочаи фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон мебошанд. барои шӯҳрат пайдо кардани театр студияи хандинкамон байни мухлисони ҳаҷв саҳми кормандони пешинаи он низ хеле назаррас арзёбӣ карда мешавад. ҳайати пешинаи театр студияи хандинкамон Сулаймон Саидғозиев, Анис Ғоибов, Шарифҷон Раҳимӣ, Мирзо Омар Мирзо Ахмедов, пеш аз ҳама коно ва доно Фатулло Абдуллоев, Каримҷон Ғафуров, Шаҳобиддин Ҳасанов, мо онҳоям ёд накарда наметавонем, зеро асоси ин театр ба ҳамаҳоям фаъолият доштанд. аз ин хотир ман гуфтанӣ ҳастам ки он рӯз санаи 6 мо ҳамаи даъват карда ҳастем. он нафарое ки тӯли 20 сол ҳамкор буданд, он нафарое ки дар оғози кор буданд, он нафарое ки масалан гирем буданду рафтанд, ҳамаи мо даъват кардаги ҳастем. барномаи нави ҳаҷвӣ ки ба муносибати 20-солагии фаъолияти эҷодии театр студияи хандинкамон омода шудааст, санаи 6 май соати 11 дар толори қасри ҷавонони ба номи Лоиқ Шералии шаҳри Хуҷанд манзури мухлисон мегардад. тамошобинони ҳаҷву хандаро дар ин рӯз беҳтарин намоишномаи рангину ҷолиб интизор аст.
و باوری کامل دارم که باز 20 ساله‌های دیگر تئاتر استودیو ارزی وجود میکند. با بزم خندین کمان مرحمت نمایید. گزارشی فرزانه شمسیه و نعیم جان ایوبов برای برنامه تلوتی خبر.